ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахш тҷ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор як чанд намуд хонаҳои нав рӯӣ карданд ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. нархҳои хонаҳои имрӯза сар мешаванд аз 40,000 сомонӣ. агар шумо давомхари хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан дошта бошен, маромад сурат маълумот шад дар WhatsApp имои экранбарда роҳӣ кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза навраса хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе, аз шаҳри Ваҳдат, аз шаҳри Ҳисор, аз шаҳри Кӯлов, аз территорияи шаҳри Бохтар ва аз дигар ҷо ҳастанд ки бо нархҳои арзон ҳам хонаи фурӯшӣ, ҳам замин ва ҳам квартираҳои фурӯшӣ. барои ин видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хеле хонаҳо дар кор ҳастанд. мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. курси имрӯза 1000 баробар аст ба 164 сомонӣ. навор асар мекунем, маромад рафтем. софиро инамо ай граница омадестем, не граница ҳама бачаҳомон чиёшона документошона нав кард, ина акам ҳама документоша гирифт 100%. чӣ хеле вазъият ака дар ҳама соза 100%. ина бе проблема рафтам омадем. ина дара ман кадан гайо ягон гайо манам бурмасе амуш халиш бит. ина акам вообще сини солиш намераси низ аверчинали ина омад гузашт омад ина документои нав чӣ хеле ака вазъият ягон хидмат боварӣ надоштем ки ман мегзарам одам медонам ки намешава лекин ягон гап чар нашида оҷа ҳамин шофёр худаш ҳал мекарда одам доштан бе чи очрат мегзаруда чӣ хеле вазъияти рах чӣ хеле омадан соза чон ки бада хо мекунӣ миёӣ сада ҳама сада ка саломат бош. ина и акамам ҳама документоша гирифтагия чӣ хеле ака вазъият ҳама соза 100%. дар рах ягон тағам надодан не саломат бош. ина акаҷоно ҳамон документомона гирифтестем. ама ин қонун ина даҷи просрочени буд, чанд просрочени буд, ина 3 сола буд. ина гузашт нав ка документоша ина гирифт. як фақат миграсиони карта доштам брат. ина якамам ҳамаш 100% гирифтагия пушта нишон теяка. ина миграсиони карта нав акаҷоно рach хеле ака омадан соза саломат бошед. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст, қарор дорад дар территорияи Данғара. хона қарор дорад дар ноҳияи Данғара дар қишлоқи 400. 6 сотиқ замин маҳсулот аст ки 6 дар хона кардагӣ бадрон хона коробка. хона деволош бардоштагӣ аст, боз як 4 дар дига хона фундаментош аст ки хонаҳо фундаментош мега бо санг чиндагӣ аст, яъне ки мустаҳкам бо санг кати чотка рехтагӣ аст. 6 дар хона обши аст бо деволои кухни ошхона баняшам рехтагӣ. дӯстон азиз, ҳамаш деволош бардоштагӣ аст, фақат болоша мепӯшонем. ва инчунин мега об свечам аст, дастрошна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 60,000 сомонӣ. харидори аниқ боша мега бо ягон сум муомила мекунем. хона дӯстон кладовка ҳамаш тайёр аст, ғиштош бардоштагӣ аст. 6 сотиқ замин обшим 6 дар хона нархиш 60 бо муомила мекунад. беҳад мегад срошна пул дар курай. гирду ванашта пони худ одамо зиндагӣ доранд. дута рақам аст ки ҳар ду рақамошон 24 соат кор мекунад. якташ рақамҳои вавилон аст ва якташ рақамҳои билайна ки ҳар душон кор мекунад. шахсоне ки мехарид хоҳед ягон маълумоти иловагӣ фаҳмида, ин рақамҳода занг занен, ба шумо маълумоти пурраша фаҳмода метавонанд. маромад занг занен, нархиш бениҳоят арзон. дӯстон азиз, лайкора гузорем, фаромӯш накунед ва агар имконат бошад навори моро падлисаш кунед. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ, яъне ки дар Московский, дар деҳаи совхози Турди маҳалла ё ки деҳаи Навда. 7 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ аст ки хона болош пӯшондагӣ аст ва шкатро берунош кардагӣ аст. боз як кама аз дигар шебем пебинам хеле чизо дорад. 3 дар хона якта калидор аст. канали об мегад ҳамагӣ аз пеш хона мегад 20 метр дур аст, яъне ки об проблема нест, канали об дар пеш аст. магазин мегад наздик аст ва балинса мегад айхона мегад 1.5 километр дур аст. хона мегад вариантҳои алишам аст, ҳам фурӯшӣ. кадоми сумкати мегирад нархиш мега 120,000 сомонӣ аст, бо арзон мекунанд. ва кадоме ки алиш мекунад фақат ба Opel Astra G ё ки ба ягон Corolla Ducati ду намуд мошин ё Astra G ё ки Corolla Ducati арзон мешавад, ки алиш мекунанд. агар кадоме ки сумкати мегирад нархиш 120,000 сомонӣ муомила дорад. ҷош ҷои беҳтарина мегад. маромад кадомтон мехарид алиш мекунен, занг занед. рақамошон WhatsApp ҳам пайваст доранд. якта тоҷикиста дар Россия. мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ аз Душанбе. квартира қарор дорад дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе дар тарафҳои Маяковский.
ду хонага квартира ҳастад ки дар дуюм ошӯна қарор дорад 50 квадрати метра. ремонтш мега ремонти нав нест, ремонти пешинаша не ки барои зиндагӣ мешуда, не ки ремонти пешинаша. об свет ҳастай, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дорад ва лаби роҳ да мегад. Агар ягон се хонага боша мега алиш мекунем, болоиш пул медиҳем. кадоме ки агар ҳамин хонара мегирам мега нархш мега 370 та дӯстон азиз бо муомила мешавад. 370 мега савдо дорад, омада мегад аз пеш бинем. варианти алиши ба се хонага алиш мешавад. хай акр нархш қиматай арзон аст, ишахтон ани хадагири на рақамҳои вавилони тоҷикистон аст ки 24 соат кор мекунад. нашуд сумуш мега арзон мекунем. хоҳиш мекунем лайкотона фаромӯш накунем, гузорем ва агар имконият бошад навори моро дар ватсапа имо дар ки ҷо метавонед падисаш кунем. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ қарор дорад дар шаҳри ваҳдат дар деҳаи Истиқлол. хай бештар маълумота бо ани хада мегирем. 6 сотиқ замин масод астае ки дудар хона кардагӣ тайёр астае ки як та калидор, як ҳоҷатхона, як ҳаммом, як баня дорад. дӯстон азиз, ҳам берун ҳам дуруғ хона хай мақсад ошхона баняш бо дуэтажа či хеле астае бо шахсоне ки ҷойша ки нафаҳмиде бо мегирем. дар дуруни хона мегӯяд кухни пухни отдельни дар дуруни хона кондитсионер дорад меистад, термиксам ҳастае меса ва дарахтони мебадият гирдаш маҳкам рӯи ҳавлиш битон кадагӣ астае. стяжкамаш кадагӣ тайёр, об свет мегӯяд мушкилӣ надорад. ҳаммом ҳоҷатхонамаш отдельни. шаҳри ваҳдат деҳаи Истиқлол. нархш мега 175 русумонӣ астае бо муомила дорад. фақат одамони харидори аниқ мега занг занен, чӣ саволе ки боша мега дар телефон фаҳмода медиҳам. ин аз суратҳои даруни хона ва суратҳои берунш кадом метавон ки маъқула агар метавонем ки рақамҳо мегафон мушта занг занем. дӯстони азиз, шумо дам агар ҳамхари хонаҳои фурӯшии заминӣ, квартираҳо, заминҳо, мошинҳо, ягон аппарат чизе ки барои фурӯхтан бошад маромад рӯй кунем. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар пеши Амонатбанк гуфтагӣ аст, назди бозор ва Умед 88. сехонага квартира аст ки дар сеюм ошӯна қарор дорад 85 квадрати метра. боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дорад. квартира мега ҷошӯи бениҳоят мега хубае. об свет мушкил надорад, маркази шаҳра мега дар назди Амонатбанк ва ҳама намуд маршрутҳо мегзарад пеши бозор ва Умед 88 фавран мега фурӯхта мешавад. бениҳоят мегад срочное. хоб нархи квартира мега 270 русумонӣ аст. дӯстони азиз, бо муомила доштай шахсоне ки бачаҳое ки аз шаҳри Кӯлоб мехадагӣ бошем ба шумо вариантҳои хуб хай обшим кадом мега дар кор аст, на рақамҳои вавилон астае. ака мегад бениҳоят мегад сум дар кор ба ҳам хотир ки арзон монде. бо ҳамира мега мақсад савдо мекунем. шахсоне ки мегирен рақамҳои вавилоншуна 24 соат кор мекунад. срочно занг занем. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдаки, Ленинский район, поёни мошинбозор гуфтагӣ аст. соибош аз рӯи калон мега тақрибан мега 200-250 метр роҳ аст, ин ки Рӯдаки дохил мешавад. ҳам Душанбе гӯем, ҳам Рӯдаки пеши мошинбозор поёнаш. 6 сотиқ замин маҳсулот аст ки 14 хона кардагӣ. дӯстон азиз, ки хона ҳаммом, ошхона, баня аст, об свечам аст ва документашам сатфуда бо як камазга сангам дорад. дар ноҳияи Рӯдаки, поёни мошинбозор аз рӯи калон 200-250 метр мега роҳ астае. нархш мега 250 000 сомонӣ аст бо муомила дорад. хай шахсоне ки мегирен рақамошон дар поёни видео метавонед занг зада маълумоти пурраша гирем. аз куҷое ба шумо хонаи заминӣ, квартира, мошин, ягон замин ки лозим бошад дар комментар нависед ки аз куҷо мехарен. агар ки мо ёфтем якум шумода пешкаш мекунем. ба хотири мо лайкотона фаромӯш накунед, навора падисаш кунед. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ аз Ваҳдат. квартира қарор дорад дар кӯчаи Салимзодаи 7 гуфтагӣ аст, маркази шаҳри Ваҳдат. духонага квартира аст ки дар якум ошӯна қарор дорад 55 квадрати метра. дар якум ошӯна хона мегад хафошта мегад, мақсад ки ҳавлиам дорад. якум ошӯна мегад ҳавлиш кати қафои домда мегад, мақсад ҳастай ҳавлӣ дорад. об светчам аст, ремонтчам беҳтарин аст бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. хай чӣ хеле ки дар навор дидестен шахсоне ки аз Ваҳдат дар кор бошад, ина маромад занг занен. нархаш 280 000 сомонӣ аст бо муомила дорад. 280 савдо мекунам.
ин ҳами рақамҳои соҳибшуна шахсоне ки мегиранд метавонед ки маълумотҳои пурра ва аниқтарша ай соҳибашон гиранд барое ки маълумотҳои пурраша нагуфтиянд харидори аниқ да мегӯяд маълумотҳои пурраша мефаҳмад. дӯстони азиз лайкотон бениҳоят аста ки лайкотонро нагузоштасе лайкора гузоред ки ҳами як лайк бепулӣ чи нестай навора подлисаш кунед. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аста қарор дорад дар ноҳияи вахш дар совхози кирф гуфтага аст шӯъбаи якда деҳаи ҳаштуми мадру парои аҷинатепа гуфтага аст соҳибуш 12 сотиқ замин масоҳат дорад ки се дар хона кардагӣ аст ки хоб якта калидорча пеш хона навест гидаш маҳкам хаш шикатур монтаж кардагӣ хона обшим тайёр аст. маълумотро иловагӣ мегӯяд тариқи телефон ҳамаша фаҳмода метиқати верам перад ҳамаш боз обсвечам ҳаста ин ҳами хона ин ҳами хеле суратош шахсоне ки мехарем бо маълумоти пураша гирен тарафи вахшда ва кирфи якум нархаш мега 150 000 сомон аст мега бо арзон мекунад срочно пул дар кошта ва рақамҳои мегафоншуна шахсоне ки мехарен ягон вариант дошта бошед маълумотҳои пурра ва аниқаш тариқи телефон аз рақамҳои мегафони поимда марамад. мегзарем ба наҳам квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар гипразем хоблаби роҳ да мегӯяд наздикишда ҳама чизи лозимӣ аст заправкаи тоҷирон маршруткаи 219 мегзарад пеши гарваяни гарадок ҷӯшҷои нағзай ду хонага квартира аст ки дар дуюм ошӯна қарор дорад 50 квадрати метра бо обсве таъмин аст ҳоҷатхона ошхона бандия кухня ҳамаш дорад дар наздикиш бозор мактаб автошкола поликлиника учебни заведин обшив остановка ҳама чи ҳамаи навод мега чанаму транспорт мегзарад банк манк ба заправка ҳамаш дар наздикиша обшив ҷош хуба мега мақсад ки мушкилӣ надорад. хоб нархи квартира мега 350 000 сомонӣ аст муомила дорад 350 000 сомонӣ омада бинед мега муомила мекунем. агар ягон маълумотошо нафаҳмида бошед аями рақамошо метавонед гиред дар пеши хона мегӯяд мақсад ами домда супермаркети калонам ҳаст марамад занг занед. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ аз шаҳри хуҷанди бостонӣ. квартира қарор дорад дар 31 микрорайони шаҳри хуҷанди бостонӣ 29 дом мегӯяд квартираи 44 духонага квартира аст ки сехонагаш кардаган дар чорум ошӯна қарор дорад 50 квадрати метра бо обсвеи таъмин аст ҳоҷатхона ошхона бания кухни дорад 34 микрорайон ва 31 мегӯяд ҳамин хел маълумоташ аст ҳар шахсоне ки мегирем бо худтон занг зада пурсед духонага чорум ошӯна 50 квадрат ремонтош хай средня барои зиндагитон 100% мешавад мақсад ки абой пабой дорад мақсад суд аст обшив тайёр нархи квартира мега 280 мега бо муомила мекунем ва рақамошо рақамҳои тисела 280 нархи квартира савдо дорад харидори аниқ боша мега ба телефон не омада мега аз пеш бина мега мақсад дидан агар ки махушед муомила мекунем мағоза масҷид садиқ дар наздикиша ина рақамошо тисел. мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ арзон. хона қарор дорад дар шаҳри кулоб дар ноҳияи наокан гуфтага аст райони наокан пешина номош мегӯяд морхона ва ҳозир маҳаллаи 20 солагӣ яъне ки маҳаллаи 20 наокан ҳамин хел ном доштае 8 сотиқ замина мега заминаш 8 сотиқ замин ва ду дархона мега дорад трезаҳош часпонида кардааст хона хай ремонт кардагӣ неста дӯстони азиз дута хонаи временка дорад шаҳри куло маҳаллаи 20 номи пешраш морхона ва наокан нархаш мега 40 000 сомонӣ аст бо арзон мекунем мега ва шахсоне ки агар харидор бошем бо занг зарем маълумотҳои пурраша гирем. خب خواهی با معلومات انیقش میگه طریق تلفن خودمون میفرین نمی رقمای وابیلونی صاحب شونه از شهر کلو کدومی که میگیرن مرامات زنگزده انیق ده گیرین. دوستان عزیز شما اگر هم خیر رکلام باشه رکلام میکنین و این بود نور امروزمون تو ویدیو آینده.